салом бинандаи торнамои озодӣ. дирӯз як вакили парлумон пешниҳод кард ки бояд ҳаққи хизмати овозхонҳо дар маъракаҳо яъне тӯйҳои мардум танзим шавад. ҳоло дар робита бо ин суҳбате дорем бо таронасаро Шоираи Раҳимҷон. хушомадед ба барнома ва мехостем назари шуморо дар мавриди пешниҳоди ин вакили парлумон бишнавем. ташаккури зиёд. фикри хуб аст, чунки воқеан ҳам мардумоне ки бисёр хосатан дар Русия заҳмат мекашанд, муҳоҷиратро ихтиёр кардан ё муҳоҷир ҳастанд ва пулро хеле мушкил ба даст меоранд. онҳо ҳам орзу мекунанд ки ҳунармандони маъруфу номдор дар тӯйҳошон гоҳо хизматгузор бошад. маҳз аз ҳамин нуқтаи назар ман бисёр мехоҳам ки нархи ҳунармандон хосатан барои ин мардум бо назардошти яъне ки гурӯҳи муайяни мардум як каме ба танзим дароварда шавад. аммо барои он нафароне ки барои он табақаҳои болое ки пул барои эшон чандон заҳмат нест ва пулро чандон мушкил ҳам ба даст намеоранд, чаро эшон бояд ки ҳунармандонро ба қадри кофӣ яъне ки дастгирӣ накунанд. чунки ҳунармандон чун ман худам бо эшон сару кор дорам, барои таҳия кардани як таронаи оддитарин аз $1000 то $2000 бештар пул масраф мекунанд ва ҳамаи он масрафоти тарона ба дӯши худи эшон аст. шоирабону, ба назари шумо танзим дар мавриди он ки ҳаққи хизмати овозхонҳо агар танзим хеле ҷиддӣ бароҳ монда шавад, ба назари шумо ин ба эҷодиёти онҳо таъсири манфӣ намегузорад? эҷоди таронаҳои нав табиист ки хеле кам мешавад. ҳунарманд маҷбур мешавад рӯ ба таронаҳои дуздӣ бештар биёрад, чун оҳанги тайёрро мегирад мехонад. оҳанги масалан эҷодкардаи худи таронасарои тоҷикро, оҳанги эҷодкардаи оҳангсози тоҷикро намехонад, чун дигар наметавонад ки харидорӣ бикунад аз оҳангҳо ва шояд кор то ҳадде бирасад ки дигар ҳунармандон ҳамон оне ки шери худам оҳанги худам аст ё ки масалан худашон эҷод мекунанд, дигар илоҷ надоранд, чун воқеан ҳамон шоире ки таронанавис аст табиист ки бемузд бо эшон бархӯрд намекунад ва ан ҳамин гуна теъдоди таронаҳо зиёд мешаванд ва ман фикр мекунам ки дигар ҳамин таронаҳои хубу воқеан ҳам шуниданӣ анқариб аз байн мераванд. дигар ҳунарманд наметавонад агар ин қадар воқеан ҳам танзим агар шадид болои ҳунармандон ҷорӣ карда бишавад, воқеан ҳунарманд наметавонад тарона ҳар рӯз як тарона ё ки дар як моҳ ҳам ки бошад як таронаи нав эҷод бикунад. дигар ҳамин тӯй ба тӯй, яъне ҳунармандон дигар фақат ҳунармандони тӯйгард ҳастанд, сатҳи кӯчагӣ ҳастанд. дигар саҳнаҳо аз таронаҳои ҳирфаӣ хеле холӣ мемонанд. дар мавриди он ки шумо дар тоҷикистон бо овозхонҳо ҳамкорӣ мекунед ва сафарҳои зиёдӣ ҳам доштед дар берун аз кишвар, яъне ба хориҷа, воқеан дар кишварҳои хориҷӣ ҳам ҳаққи хизмати овозхонҳо танзим мешавад? мо дар Ташкент будем, анқариб мисли ки дар худамон тӯйҳо мегузаранд ҳамин гуна аст. аммо дар хориҷи кишвар, масалан дар аврупо, масалан дар амрико, дар штати Флорида вақте ки ман ба як тӯй даъват шуда будам ба ҳайси ровӣ ва вақте унҷо ман рафтам, ҳамин теъдоди меҳмонҳо тақрибан 30-35 нафар буд ва ин қадар ман масрафро эҳсос накардам, мисли ки мо як зодрӯзро қайд мекунем. ва ман дар ҳамон штати Филаделфия вақте ба тӯй рафтам, як чизро мушоҳида кардам. масалан як ҳунарманд даъват шуда буд, он ҳунарманд навозанда надошт, танҳо як ноутбукро гузошта буд, як ноутбук, яъне ки чун оҳангҳо ба тариқи фонограмм садо медоданд, баъзан таронаҳо зинда дар ҷараёни яъне ки фонограмма ҳам бастагӣ садо медоданд ва бештари таронаҳо бо фонограмма чун садо медоданд, танҳо асбоби хидматгузори ҳунарманд як ноутбук буд. дар ин ҳолат табиист ки ҳунарманд хеле арзон, яъне ки ба тӯй меяд барои чӣ? Чунки воқеан ҳам аксаран вақте ки ба ҳунармандон муроҷиат мекунӣ, мегӣ ки мехоҳӣ ки як нархи арзонтар ба тӯй биён хизмат кунанд, баҳона пеш меоранд ки ман пули аппаратура медиҳам, ман пули навозанда медиҳам, пули найнавоза медиҳам, пули доиранавоза медиҳам, ҳоло он ки
ҳолон ки аксари таронаҳое ки дар сурудҳо дар тӯйҳо имрӯз садо медиҳанд бигзор ҳунармандон малоли хотирашон набошад, ман маъзарат мехоҳам аз ишон, 90% таронаҳое ки дар тӯйҳо садо медиҳанд фонограмма ҳастанд, зинда нестанд. пас дар ҳамин ҳолат ҳамун дойрачиву тамбурчиву намедонам навозанда чӣ лозим аст? ҳанам як ноутбукро бимонанду бихонанд, агар воқеан ҳамон пулҳоро агар ҳаққи ин мардум агар пардохт накунанд, бинед чӣ қадар мо метавонем ки метавонад ҳунарманд сарфа бикунад дари худаш ва ба киссаи мардум ҷабр нашавад. шоира, шумо пештар гуфтед ки масалан бояд овозхонҳо вобаста ба сатҳи зиндагии мардум ҳаққи хизмат гиранд. Ба назари шумо ин чиз аз сӯи худи ҳамон овозхонҳо воқеан риоя мешавад? Бо Шабнам дар ин маврид ҳеҷ гоҳ рӯбарӯ нашудем, аммо Садрдинро медонам ки ба тӯи як нафари камбизоат ки воқеан хеле ҳаводораш буд, бепул рафт ва хизмат кард. ташаккур барои як суҳбати самимӣ. Бинандаҳои азиз, ҳамсуҳбати мо буданд Тарона Саро, Шоираи Раҳимҷон.